ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ кардам ки мо қабул кардем пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. Заминҳои фурӯшӣ аз душанбе ҳам ҳастае. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, марҳамат сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмада роӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастаи хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, ҳастаи замини фурӯшӣ аз шаҳри Бухта, яъне ки аз ноҳияи Вахш, ҳастаи замини фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, ҳастаи замин аз территорияи Ваҳдат, Ҳисор ва дигар тарафҳо. Инчунин аз шаҳри Бухтарам квартира ҳам хона, ҳам замин ҳастаи. боз хонаи фурӯшам аз территорияи Кӯлоб ва аз дигар ноҳияҳо, яъне Рудаки, Ленский ва Душанбе дигар тарафҳо ҳам ҳастае. хоб курси имрӯза 144 сомонӣ навор асар мекунем. марҳамат, рафтем. дӯстони азиз, ба диққати шумо мерасонем ки шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор раво кунанд, як компания гурзаперовски хуберо ба шумо тавсия метавем ки компания Ака Ёқуб. ин ака таҷрибаи 10 солаи корӣ доранд. борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, МКАД, метро, аз ки ҷо ки набошад борои шуморо қабул мекунанд. ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Турсунзода, Варзо ва дигар тарафҳо оварда мерасонанд. Инчунин ба территорияи шаҳри Бохтар, Данғара, Кӯлоб, Восей, Фархор, обшим Калхозобод, Уяли, Ғозималик, обшим 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлон ва территорияи Душанберо ҳамаи ноҳияҳош, ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бори шуморо аз рӯи килош ҳисоб карда, скидка карда, яъне қабул мекунанд. Инчунин мошини майда ҳам доранд ки мошини майда кардӣ аз ҳамун ҷои хоби шумо, яъне мошини майда кардӣ рафта худашон аз ҳамонҷо бор оварда ба контейнер мерасонанд ва бори шуморо ба рӯзҳои наздик бурда мерасонанд. компанияи боварӣ аз номи кале мо гап занем ба шумо скидка арзон мекунанд. Гурузаперовски Ака Ёқуб ба шумо тавсия метавем. метавонем ботона бо дили пур 100% роҳӣ кунед. марҳамат. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Вахш дар ҷамоати Ваҳдат назди масҷиди ҷумъахонӣ пеши канали об роҳи асфалта часпидагаста пеши мақсад лаби таксиҳои Вахша мегзара ва роҳи Калхозобод обшим ҷои беҳтарин. ноҳияи Вахши шаҳри Бухтар ҷамоати Ваҳдат назди масҷиди ҷумъахонӣ пеши канали об роҳи асфалта часпидагаста. ай пешаш мега таксиҳо ҳама чи мегзара лаби об ҳама чи дар пешаш ҳастае. обшим 50 сотиқ замини ҳанвор аста ки замини кушод 50 сотиқ об дар пешаш свет ҳаст лаби роҳи калон озираашта дӯстон азиз, яъне замини корам аст, мақсад ки ришқам хеле дарахтони мевадиҳанда дорад. метавонед шумо хона кунед. инҷа замини хоҷагӣ нестае, замини мақсад ки барои хона кардан астае. агар шахсони гуҷоша ки нафаҳмад шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. хоб тақрибан 70 та мега дарахтои бед дорад, 10 дона дарахтони мевадиҳанда дорад, 4 та себ, 6 та дигар чормағз ва дигар намуд дарахтҳо дорад. хоб лаби роҳ дай ҷош ҷои бениҳоят хуб аста ки замини ҳамвор дайрои об обшим бе ягон таъриф. хоб нархаш мега срочнаи 470 000 сомонӣ аста мега бо муомила дорад. инҷа заминошам хеле қимат астае барои хона кардан, яъне бениҳоят мувофиқ астае. 50 сотиқ замин барои хона кардан 470 000 сомонӣ бо муомила дорад. хоб ду рақам аста, ҳар ду рақамошро кор мекунад. имо WhatsApp доранд. шахсоне ки мехарем бо арзон ва муомила мешавад. марҳамат, занг занед. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Испечак 1 аз роҳи Калон то хонара 40 метр мега роҳ астае. 40 метр аз роҳи Калон. чорхонага квартира астае ки дар чорум ошина қарор дорад. доми 5 ошона астае, 84 квадрати метрае. чорхонага квартира. об, свет, пастяни, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. хоб ҷош ҷои беҳтарин астае. нархаш мега срочное 670 000 сомонӣ астае бо муомила мешавад. 670 000 сомонӣ нархи квартира бо муомилаи хуб дорад. бениҳоят квартираи кушод чорхонага дар пеши дом, мактаб, мағоза, дигар чизҳои лозимӣ ҳамаш ҳастае. хай маълумоти пурраша бо тариқи телефон мегиред. якташ рақамҳои мегафон, дуюмаш рақамҳои билайн. шахсоне ки мехаред занг занед, қачон муомила кунед, бо мегӯяд арзон карда метиҳем. ҷои беҳтари квартира тайёр. кадомина ки аз Душанбе Испечак 1 лозим бошад, марҳамат занг занед, беҳтарин маълумотша асхошон гиред. обшим хай ремонт соз аста, марҳамат зиндагӣ карда метавонед.
занг занед. Бигзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. Боз як замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар теппаи Самарқанд, кӯчаи Мехтарӣ. Ҳамин маълумотҳо шаҳри Душанбе, теппаи Самарқанд, кӯчаи Мехтарин, ҳамин маълумотҳо. Агар кадоме ки нафаҳмида бошад, шумо занг занед, ба шумо фаҳмонда метиҳам. 4 сотиқ замини ҳамвор аст, гирдиванаш пол ниҳоят маҳкам аст. Дӯстон азиз, замини обӣ, свет, гирдашда одамо зиндагӣ доранд. Боз камтар сангпан, дигар чизҳои лозимӣ ҳам хеле чизам дорад. Фундамент камтар дорад. Срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ. Боз камтар муомила мешавад. Ва курук ҳамаш мегад мақсад ки маҳкам кардагӣ тайёр, ҳоҷатхона ҳам дорад ва даврозаам часпондагӣ аст. Дӯстон азиз, нархаш 125, нархи бениҳоят арзон аст. Хоб шаҳри Душанбе, теппаи Самарқанд, кӯчаи Мехтарин. Марама занг занед, бештар маълумотша гирен. Дута рақам аст кор мекунанд ва WhatsApp ҳам доранд. Бештар маълумот аз рақамҳои поёмода лайка фаромӯш накунед. Навори моро то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба чорум эълони навбатӣ. Вагони фурӯшӣ ҳастае, ки яъне дукончаи фурӯшӣ ҳастае, ки нав аст. Дӯстони азиз, ки дукончара дигар ҷо ҳам бурда мешавад. Дуконча, вагонча 4x3 ҳастае, ки мақсад ки барои тезтайёр, барои ҷои худохона, барои ягон мақсад ки намедонам аптека чизе кунен, обшин барои тезтайёр ҳам хеле чизҳои лозимида мешавад. Ягон обшин дукони мағоза чизе ки шумо кунен. 5x3 мега қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар повороти Ленинград. Ленинград нархаш 35 000 сомонӣ аст, бо муомилаи хуб дорад. Агар ягон вариантҳои алишӣ ба мошини Opel дошта бошед, алиш мешавад. Тоқа ба маркаҳои Opel кати вариантҳоро пешниҳод кунед. Кадоме ки агар нархаш ба сум мегирад, нархаш 35 000 сомонӣ аст, бо савдо дорад. Якташ рақамҳои тиси, якташ рақамҳои мегафон 24 соат кор мекунад. Вагонча барои тезтайёр ва барои дигар чизҳо мешавад. Метавонед ки дигар ҷо бурда мешавад, ки бурда мешидаед. Марамат бештар маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳои поёмода метавонед занг зада гиред. Мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае. Дӯстон, срочно ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар деҳаи Сангпар гуфтага аст, ҷамоати Зиракӣ. 5 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае, ки дӯстони азиз, 3 хона, якта калидор. Хоб хай бо якта кладовка ҳам хеле чиз аст. Хона хай обшим коробка гӯем, яъне ремонт надорад. Нархи хона мегад 80 000 сомонӣ аст, бо муомила мешавад. Агар харидори аниқ боша мегад муомила мекунем. Хоб ин акадомида ки аз шаҳри Кӯлоб деҳаи Сангпар ки хона ки лозим бошад, рақамҳошон ва вилон метавонед занг занед, маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. Агар шумо дар ҳамхали хонаҳои фурӯшии замин, квартира бошад, маромад рӯй кунед, мо рекламада мегузорем. Мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, пеши Корвон, яъне ки Обтои бозор, доми 16 ошона. Духонага квартира дар дуюм ошона, 50 квадрати метр. Боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои замонавӣ. Дӯстон азиз, нархи квартира 360 бо муомила дорад. Дом мегад 16 ошона аст, Корвон, Обтои бозорда. Хоб рақамҳошон дар поёни видео аст, кадоме ки лозим аст, маромад занг занед, бештар маълумотша аз худашон 36 бо муомила мекунанд. Ва дӯстон азиз, аз кадом ноҳия, мақсад шаҳр ки мақсад ба шумо квартира ё ки замин, хона ки лозим бошад, дар таги комментари нависед. Мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. Лайкҳоро фаромӯш накунед ва навора позитсияш кунед. Мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, дӯстон, ки қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, повороти Ленинграда, яъне Истиқлолда. 3 сотиқ замин масоҳат дорад, ки якта временка дорад, ки ва обсветчам ҳаст. Дӯстони азиз, хоб хай обшу замини ҳамвор. Истиқлол мегад, хоб Истиқлол 14, обсветчам ҳастай. Хоб нархаш 75 000 сомонӣ муомила доштааст. Шаҳри Душанбе, ноҳияи Рудакӣ, повороти Ленинград, Истиқлол 14. Обшим 3 сотиқ замина, якчанд ҳам дарахтони мевадиҳанда дорад. Агар ягон маълумотша нафаҳмида бошад, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиҳанд маромад. Мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино,
201 дивизия гуфтага аст дӯстон азиз, обшим наздики бозори Деҳқон 1.5 километр. Духонага квартираи дар 4 ошона қарор дорад, 44 квадратай, обсведасай, ремонту замонавӣ, нархаш 280 тай бо муомила мешавад. Обшим ноҳияи Сино дохил мешавад, тарафи Чимтепа, 201 дивизия, обшим назди бозори Деҳқон да. خب خواهی کدام تو که میخریم با این رقماشون هستن میتونیم معلومات پورش از خودشون گیرین. و دوستان عزیز چی رکلام که داشته باشه مرامت روی کنیم با ما رکلام میکنیم، لایکتون رو فراموش نکنین، نورا پدیسش کنین. میگذاریم با نهم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی هست دوستان، قرار دارد در نویای بوسه در جامعه فیض‌آباد گفتگی است سویبوش. 5 سوتیق زمین مساحت دارد که دو در خانه کردگی است که یک تا کلیدور، یک حاجتخانه، یک حمام، آب سوئد. خیلی نرخش 110,000 سومانی است با سودو داشته. نویای واسه جماعت فیض‌آباد نرخ خانه 110,000 سومانی است. اینا با رقمشون مگافون. کدام تو که میخرین زنگ زنین و معلومات پورش از خودشون گیرین و از کدام مقصد نویایی که از کدام منطقه تاجیکستان که با شما خانه لازم باشه نویسین موجودات پیشکش میکنیم. میگذاریم بعد دهم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی قرار دارد در شهر بختر در مرکز شهر است که обшим пеши мақсад назди Дурахшон да центр да кӯчаи Дӯстии Халқо. Духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад, 45 квадрати метр, обсвет аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. Хоб доми 2 мегад квартираи 70, кирпични дом дар якум ошона қарор дорад. Ремонтуш миёнай, кондитсионер, термис ҳамаш ҳастай. Терезаоша мегад пластикӣ ва решоткаҳои оҳанӣ дорад. Нархи квартира 210,000 сомонӣ аст. бо хай муомила мегирад. Агар ки ҳамин квартира савдо нашуда боша, метавонед ки шумо савдо карда гирен. Хай дӯстон азиз, навора то охираш тамошо кунед, фақат дастгирӣ кунед ки мо ба шумо видеоҳои нав парафтан гирем. фаромӯш накунед ва навори моро подлисаш кунед. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлиги аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар Туда Кафш гуфтага аст, соҳиби шаҳри Кӯлоб, Туда Кафш ҷамоати Туда Кафш 2. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки фундаментҳои хонаҳош рехтагӣ ҳаст, битонош, яъне обшим 7 бача, хеле обшим битонои хонаҳош рехтагӣ, об ва свет аст. наздикиш да мегӯяд мақсад ки хоб ҳамин чизои лозими мағоза дигар чизо ҳаст, хеле маълумотша мегиред. нархаш мегӯяд 29500 сомонӣ. шаҳри Кӯлобда 6 сотиқ замин, фундаменташ 29500 сомонӣ. кадоми да кам хали замин ки лозим бошад марамат занг занед, дигар маълумотша гирен. хоб қарори замин мегӯяд лоиҳа мегӯяд, лоиҳаш мегӯяд хонара тайёр аст. ина рақамошонро авилон шахсони харидор марамат занг занед. ин буд навори имрӯза. то видеои оянда.